салом, манзури шумост барномаи хабар барои ту. рӯзҳои охир беаҳамиятии ҷавонон оиде ба шахси бегона додани телефони худ зиёд ба чашм мерасад. бисёре аз ҷавонон намедонанд ки ин амал хатари ҷиддӣ ба ҳаёти онҳо ҳаст. баъзан маврид шахсони ҷинояткор ба баҳонае ки қувваи телефонашон тамом шудааст, аз шахси роҳгузар хоҳиш мекунанд ки аз телефони он нафар занг зананд. бисёр занги муҳим аст, гӯён телефони шахсии бегонаро хоҳиш мекунанд ва ҷавонон бошанд зуд розӣ мешаванду телефонашонро медиҳанд. лек намедонанд ки он нафар ҷинояткор аст ё ба ягон гурӯҳи террористӣ ҳамроҳ аст. баъзан маврид шахсони ҷинояткор ба баҳонае ки қувваи телефонашон тамом шудааст, аз шахси роҳгузар хоҳиш мекунанд ки аз телефони он нафар занг зананд. занги бисёр муҳим аст, гӯён телефони шахсии бегонаро хоҳиш мекунанд ва ҷавонон бошад зуд розӣ мешаванду телефонашонро медиҳанд. лек намедонанд ки он нафар ҷинояткор аст ё ба ягон гурӯҳи террористӣ ҳамроҳ аст ту полис онро ҷустуҷӯ дорад. шояд он аз телефони шумо ба ягон гурӯҳи террористӣ занг занад ва дар охир шумо гунаҳкор мешавед, зеро ки аз симкорти шумо занг ба қайд гирифта шудааст. барои ба ихтиёри шахси дигар додани симкорт ки аз тариқи он ҷиноятҳои хусусияти террористӣ ва экстремистӣ дошта чӣ гуна ҷазо пешбинӣ шудааст? тибқи талаботи қонунгузорӣ ҷарима ба андозаи аз 800 то 1500 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ё бо маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати аз 2 то 3 сол ҷазо пешбинӣ шудааст. қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон аз 20 июни соли 2019 рақами 1609. акнун дарк кардед ки додани телефони шахсиятон ба шахси бегона хуб набуда, балки эҳтимоли ба ҳаёти шумо хатар эҷод карданаш аз эҳтимол дур нест. аз ин ро эҳтиёткор будан зарур аст. боре ҳам ба шумо чунин ҳодиса рух додааст ки баъд аз додани телефони худ пушаймон шудаед? он ҳодисаро дар комментарие нависед. ин буд барномаи хабар барои ту. то барномаҳои оянда эҳтиёткор буданро фаромӯш накунед.